сархати муҳимтарин хабарҳо. Сафир гуфт муҳоҷирати кории тоҷикон ба олмон осонтар шудааст. баҳси мубориза бо коррупсия миёни хидматчиёни давлатӣ дар душанбе ва дар ҳамлаи Исроил ба Ғаза 12 каси дигар кушта шуд. дуруд бинандаҳои азиз, барномаи навиди бомдодиро бо хабарҳои нав аз Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи радиои Озодӣ дар Душанбе тақдим мекунем. Имрӯз 10 октябр аст. дар шаҳри Душанбе як нишасти минтақавӣ баргузор шуд, ки ҳадаф аз он баланд бардоштани мафкураи зидди коррупсионӣ миёни хидматчиёни давлатӣ гуфта мешавад. ба иттилои оҷонсии мубориза бо коррупсия, Сулаймон Султонзода, раиси ин ниҳод, дар нишаст гуфтааст, ки хидматчии давлатӣ бояд бо рафтору кирдори худ поктинатӣ ва адолатро таҷассум намояд. ин нишаст рӯзи 9 октябр бо ҳузури коршиносон аз кишварҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Узбекистон ва намояндагони раёсати Созмони Милали Муттаҳид оид ба маводи мухаддир ва ҷинояткорӣ баргузор шудааст. миёни масъулони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ин кишварҳо вобаста ба поктинатӣ дар хидмати давлатӣ ва шеваҳои санҷиши он мубодилаи афкор сурат гирифтааст. баргузории чунин нишаст дар ҳоле сурат мегирад, ки аз худ кардани миллионҳо сомонӣ аз тарафи кормандони идораҳои давлатӣ борҳо расонаӣ шудааст. созмони шаффофияти байнулмилал моҳи январи имсол бо нашри гузориши шохиси дарки фасод Тоҷикистонро дар миёни 180 кишвар дар ҷойгоҳи 162 қарор дод, ки яке аз зинаҳои поинтарин ба шумор меравад. бар асари ҳамлаҳои Исроил дар шимол ва маркази Ғаза камаш 12 фаластинӣ кушта шудааст. дар ин бора Вафа, хабаргузории расмии Фаластин, рӯзи 9 октябр хабар дод. манбаъ аз қавли пизишкони Ҳилоли аҳмари Фаластин гуфт, ки 9 кушташуда узви як оила ҳастанд. онҳо дар ҳамла ба манзили зисташон дар шимоли Ғаза ҷон бохтанд. 3 нафари дигар аз ҷумла як кӯдак ҳангоми ҳамла ба ордугоҳи паноҳҷӯёни Нусайрат дар маркази Ғаза кушта шуданд. дар пасманзари мушкили муҳоҷирон дар Русия таваҷҷӯҳи корҷиёни тоҷик ба кишварҳои аврупоӣ бештар шудааст. Йорк Шуграф, сафири Ҷумҳурии Федералии Олмон дар Тоҷикистон, аз осонтар шудани сафари муҳоҷирон аз ҷумла тоҷикон ба кишвараш хабар дод. ӯ дар суҳбат бо радиои Озодӣ дар баробари дигар мавзӯъҳои марбут ба ҳамкориҳои Тоҷикистону Олмон инро низ шарҳ дод, ки роҳи дурусту осонтари муҳоҷират ба Олмон чӣ гуна аст. ҷаноби сафир, бо назардошти бад шудани вазъи муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ дар Русия, кишварҳои аврупо ба қабули муҳоҷирон омодагӣ медиданд ва бархе аз кишварҳо баъзан барномаҳои роҳандозӣ карданд. мехостам пурсам, ки Олмон дар ин замина барои муҳоҷирони тоҷик чӣ пешниҳоде ё чӣ барномаҳое дорад барои қабули корҷиёни тоҷик? Ich bin Ihnen sehr dankbar für diese Frage, weil ich da eine Nachricht loswerden kann, die wir ohnehin. Ман барои ин савол ба шумо сипосгузорӣ мекунам, зеро ки ман инҷо ҳамчун дипломат шахси масъуле мебошам, ки ин гуна паёмҳоро расонаӣ кунам. масъала ин гуна аст, ки ҳукумати федералии Олмон ҳамчун кишвари муҳоҷирпазир чанд соли охир қонунҳое баровард ва онҳо аз тарафи парлумон пазируфта шуданд, ки муҳоҷирати қувваи кориро бо назардошти шароити тараққиёти демократӣ сабуктар гардонад. аз соли гузашта сар карда барои ба Олмон рафтан имкониятҳои соддаи рӯи кор омаданд, ки муҳоҷирони корӣ ки забони англисӣ ё олмонӣ медонанд ва шартномаи кор дар Олмонро доранд, метавонанд ба Олмон сафар намоянд. ва аз тобистони ҳамин сол гирифта ҳатто корти имконият пайдо шуд, ки тоҷикони таҳсилдидае, ки ҳатто дар Олмон ҷойи кор надошта бошанд ҳам, аммо бо меъёрҳои лозима ҷавобгӯ бошанд, метавонанд ба воситаи ин корт аввал ба Олмон бираванд ва сипас барои худ дар он ҷо шуғле пайдо намоянд. ва ногуфта намонад, ки акнун дар моҳ пас аз 5 соли иқомат онҳо метавонанд соҳиби шаҳрвандӣ гарданд. бурдани оилаҳои худ низ барояшон осонтар шудааст. Олмон шахсони соҳибихтисосро ҳамеша мунтазир аст. Der Familiennachzug einschließlich der Schwiegereltern ist auch erleichtert worden. Also qualifizierte Einwanderer sind bei uns herzlich willkommen. Hush omadet. ҷаноби сафир, амин барномае ки ишора кардед, барномаи шонс, корти шонс, чӣ талабото дорад? масалан, агар ҷавонони Тоҷикистон аз ин тариқ хоҳанд, ки ба Олмон сафар кунанд, чӣ талаботҳо аст, чӣ низомнома дорад, бояд ки чӣ кор кунад? як каме шарҳ медодед. Sinn und Zweck dieser Karte und Vorbild sind Einwanderungsländer wie Australien und Neuseeland ist. мақсади ин корт мисли Австралия ва Зеландияи нав аз он иборат аст, ки ҷои кори қаблан аниқ ва муайян буданашон шарт нест
балки аввал онҳоеро ки ба талаботи бозори кор ва ҷамъияти олмон ва меъёрҳои муайяншуда ҷавобгӯ ҳастанд ба монанди донистани забон, дониши касбӣ, вазъи оилавӣ ва ғайраҳо интихоб мегарданд. ва пас аз ба талаботҳои гуногун ҷавобгӯ будан одамон метавонанд соҳиби чунин кор гарданд. ман ба онҳое ки ин мавзӯъ барояшон ҷолиб аст тавсия медиҳам ки дар интернет дар сомонаи ҳукумати федералӣ ки ҳатто ба забони русӣ низ ҳаст маълумот бигиранд. агар ин меъёрҳо онҳоро қаноатманд созад метавонанд аз сафорати мо раводиди худро ба даст оранд. бинандагони азиз, шакли пурраи ин суҳбат рӯзи ҷумъаи 11 октябр дар сомона ва пойгоҳҳои радиои озодӣ нашр ва пахш мешавад. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه‌ترین اخبار، گزارش‌های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. нишасти гурӯҳи рамштейн ки аз кишварҳои ёридиҳанда ба украина иборат аст дар олмон лағв шудааст. дар ин бора ду манбаъ аз нато паймони низомии атлантикаи шимолӣ рӯзи 9 октябр ба радиои озодӣ хабар доданд. онҳо гуфтанд тасмим ба бекор шудани сафари президенти амрико ҷо байден ба олмон вобаста аст. байден бояд дар рӯзҳои 10-13 октябр аз олмон боздид мекард. нишасти гурӯҳи рамштейн низ дар он рӯзҳо пешбинӣ шуда буд. кохи сафед дар баёнияе гуфт байден рӯзи 8 октябр бо сабаби тӯфони милтон дар флорида сафари худро ба олмон таъхир гузошт. ин тӯфони дуввуми азиметст ки дар чанд ҳафтаи охир ба флорида расидааст. бахши як рӯзи таърихро ҳамкоронамон омода карданд ки таҳаввулоти муҳимтарини таърихро дар рӯзи 10 октябр фаро мегирад. 10 октябри соли 1957 зод рӯзи журналисти маъруф Бобоҷон Икромов аст ки дар рушди телевизиони тоҷик ва ба меъёрҳои замонавӣ мутобиқ шудани он заҳмати зиёд кашидааст. то соли 1995 наздики 20 сол аз мақоми муҳаррирӣ дар телевизиони давлатии Тоҷикистон то раиси кумитаи радиову телевизион дар ин соҳа кор карда, баъдан яке аз муассисони ҳафтаворӣ вароруд шуд. икромов гуфтааст то замоне ки шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон ба баррасии мавзӯъҳои доғи ҷомеа рӯй наоваранд, тамошобини тоҷик пойбанди шабакаҳои хориҷӣ мемонад. бо ташаббуси шӯрои аврупо дар соли 2004 10 октябр рӯзи мухолифат бо ҳукми қатл эълон шудааст ки ҳадафаш пешгирӣ аз иҷрои ҳукмҳои қатли маҳкумшудаҳо мебошад. дар Тоҷикистон то соли 2004 ин муҷозот вуҷуд дошт, вале июни он сол маҷлиси намояндагон ба иҷрои ҳукми қатл мораторий ё таҳрим эълон кард. бекор шудани ҳукми қатл ба андешаи ҳуқуқшиносони байналмилалӣ як иқдоми башарӣ буда имкони пешгирӣ аз ҳукмҳои иштибоҳии қатлро фароҳам мекунад. 10 октябр дар Тоҷикистон рӯзи фалак таҷлил мешавад. ҷашнгирии иди ин мусиқии қадимии мардумӣ аз соли 2004 шурӯъ шуд ва соли 2007 бо як амри президенти Тоҷикистон ба ҳукми қонун даромад. мақсад аз ин рӯз мисли таҷлили рӯзи шашмақом ҳифзу рушд ва омӯзиши ин жанри мусиқии суннатӣ аст ки таърихи бисёр қадима ва чеҳраҳои маъруфи худро дорад. субҳ имрӯз дар бонкҳои Тоҷикистон 1000 рубли русӣ 109 сомонӣ ва 100 доллари амрикоӣ 1060 сомонӣ арзиш доранд. хурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. бинандагони азиз, муддати ҷудошуда барои барномаи навид ба анҷом расид. хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи радиои озодӣ бо нишони озодӣ.орг ва озодимоби пайдо кунед. худо нигаҳдоратон.